Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, мо имрӯз қарор дорем дар ноҳияи Шоҳ Мансур, колхози Россия, кӯчаи Лоҳутӣ. Як видео пеш бародаро мо як хона партофта будем. Баражда як хонаи дигар фурӯши аст, ҳар дуаш як замин будагӣ, мақсад адил накардагианд. Хоб ишам ба навор мегирем дӯстон. Гуфта намудем нафарони хонаи фурӯшӣ доранд дар номерои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои фурӯхтани хона, ягон офис, ягон чи дорем фурӯхтанда кӯмак мерасонем дӯстон. Лайк монен, видеоро то охирша тамошо кунем бачаҳо. Хоб, ноҳияи Шоҳ Мансур, колхози Россия, кӯчаи Лоҳутӣ гуфтем, замин 3 сотиқа аст дӯстон. Ана ҳамин хона аст. Аз ана ҳамин ҷо забор сар мешавад то ана забори фасад дарвозашанам хеле ушам дида будем. У хонаш аз ин тараф буд дӯстон. Нафарон кадоми хона мақсад меон тамошо мекунанд. Ду хона аст инҷа. Метавонед ушам ишам фарқ надорад, нархошон камтарак дига хел аст. Метавонед тамошо мекунед дӯстон. Хоб, 5 дар хона 100 квадрат дӯстон, 100 квадрат аст. Септик 3 сотиқ замин. Ҳозир дар омада ба навор мегирем. ЖБК 6 гуфтем. Он ҳамин хона аст. Тарафи колхози Россия. Хоб, инҷо дӯстон як ҷои варианти калон, мақсад ҷои ҳоҷатхона ва душевой кардагиан, шкатун шуда. Ҳозир айни ҳол турбои сантехникӣ чӣ кардагиан, ҳоҷатхонаи заминӣ, ҷои гуфтем ки душевой, ҷои ошхона, дидонхона, олиёро ҳамаша меоем ба навор мегирем. Баъд ҷо як хонаи зимни кухни дӯстон дар ин тараф. Инҷо як агаротча. Агароти хеле ҳам калон аст. Об проблема нест, свет, документҳо ҳама 100% дӯстон. Як подвал ва хонае ки мебинем дӯстон дарундаст. Инҷо як гуфтем ки у наворда дида будем, гуфтем ки хонаи дигар аст. Инҷо метавонем ки маҳкам кунем, метавонем ки биёин ҳар душ мақсад бихарен, як ҳаволиш кунем. Хоб, зависит аз шумо дорад дӯстон. Ин хона алиш мешавад. То охири видео тамошо кунед. Бо маълумотша номерои соҳиби мулка мемонем метавонед дӯстон. Хоб, байни гир ба гирди хона дистансия ҳаст. Метавонед байни хона, пишти хона роҳ дорад. Ҳама хона пад абой кардагиан. Ин хонаи зали калонаш. Болош фигура. Актриза аст. Пеши ҳавли дӯстон. ҳозир бар ин хона медурем. Хонае ки мебинем. Дар он наворе ки буд, ин хона гуфтем ки метавонем хона кунем ку. Инаи бинои дигари шуда иҷода хона кардагиам дӯстон. Ҷо як хол буд. Хоб, ин якум хона аз тарафи дасти рост зимни хона кардагиам. Хонаи печка. Ҳамаи хонаро падабой кардагиам. Мақсад фукуси хитон қатъи меоем абой мезанем. Як калидори кушоди калон. Хоб, ина дуюмги хона. Як триза аз бари хона. Роста ки дӯстон ҷои душевой. Термикс. Хоб, аз тарафи дасти чап як хонаи дигар. 3 дар хона. берун қад нишон додем 4 дар хона мешавад дӯстон. Яктои дигар дар хона дар пеши кухни аст. ҳозиршам ба навор мегирем. хоб дӯстон, ҳозир подвала нишон метиҳем. бари забора дидем, хеле ҳам айк шудааст. Як подвали калон дорад.
шкатур метавонем ягон чи дигар иҷода кунем. Подвал ягон хоб аз ин тараф гуфтем ки дӯстон ҷои як хонаи дигар панҷумгӣ хона дар ани тараф қарор дорад ва як кухняи дигар ростаки кухня мешавад ва як хонаи зимнӣ дар ин ҷо кардагиам. Тризаш аст бар инҷо дӯстон ҷои дедонхона, ду наву дек ва ҷои чакдонхона. ва ин тарафа ба навона мегирем як душавои мақсад нишониш метем дӯстон кадар бормон мондаги душаво шикатур кардаги мақсад сантехника маша кардаги ҷа метавонед душавои кунед дӯстон ва ҷои ҳоҷатхонае ки ҳамхел шикатур кардагиан калон аст. Метавонед ягон бормор ягон чи дигар монед дӯстон. об аст, проблема нест, свет ҳаст, септик аст дӯстон. ҳамин тарафҳо давзи канализатсия наздик омадаги метавонед ки бо канализатсия мақсад хуш кунед. خب دیولو مستحکم برداشتگان میتونید که دو آشونه بردارین. اون اورا دیدیم که گفتیم که خونه را مقصد بولش منالیته. این خونه منالیت نیست دوستان. میتونید که مقصد بقال برداشتگان میتونید که دو آشونه این طرف کنید یا که اون طرف دوستان. همه خونه استینا فساد زدگی. خب یک بار تکرار میکنیم که خونه فروشی قرار داره در ناحیه شاه منصور، کالخوز روسیه، کوچه لاهوتی، 3 сотик замин, 5 дар хона, 100 квадрат аст дӯстон, обши ҳамаш 100 квадрат, септик аст. нархи хона 550 000 сомон бо муомила дорад. алиш ба ягон мошин, ягон квартира мешавад дӯстон. номерои телефон барои тамос 31 44 93 44. ана ҳамин номерои соҳиби мулка бачаҳо занг мезанед. маълумоти пураша соҳибхона медиҳад. хоб нафароне ки дар канали мо бори аввалам лайк кунен, обуна шавен. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен дӯстон метавонен сурат равон кунен. дар канали дигари мо мемонем ва нашод видео кардан дар канали Душанбе Сити метавонен дар ватсапи мо муроҷиат кунед. ҳатман дар ҳамин номерои поёнӣ ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. хоб раҳмати калон барои диққат. худо нигаҳбонатон бод.